имрӯзҳо аҳли заҳмати хоҷигиҳои кишоварзии шаҳру деҳоти Исфара дар самти истифодаи самараноки обу замин, рушди соҳаи боғпарварӣ ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. Кишоварзон аз ҳавои мусоид истифода намуда, ҷамъоварии ҳосили бо арақи ҷабин рӯёнидаи хешро ба роҳ монда истоданд. воқеан рушди кишоварзӣ ва аз ин ҳисоб болоравии сатҳи зиндагии мардум аз муносибати оқилона ба замин вобаста аст. ҳамин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни вохӯриву мулоқот бо аҳли ҷомеа, хосан масъулони идораҳои замин, оқилона ва самаранок истифода бурдани заминро таъкид мекунанд. бо дарки ин маънии кишоварзони зиёда 2000 хоҷигиҳои деҳқонии деҳаи баландкӯҳи ворух дар самти истифодаи оқилонаву самараноки замин, зиёд намудани майдони боғу токзор, кишти картошка, таъсиси боғҳои дарахтони мевадиҳанда ба иқлим мутобиқ, аз ҷумла интенсивӣ ва зиёд намудани ҳосилнокӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. аз ҷумла дар хоҷигии деҳқонии Аҳадбек Арабов хуб медонанд ки фаровонии бозори дохилӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани нархи он низ аз самараи заҳмати кишоварзон алоқамандӣ дорад. мо дорои 11 гектар замин, он ҷумла 1.5 гектар гандум, 2 гектар картошка, 3 гектар ҷувори макка, ҳамчунин дорои себу зардолу мебошем. имрӯзҳо хоҷигии деҳқонии мо ҳозир ҷамъоварии себ ба машғуланд. аллакай то ин рӯза мо 50 тонн ба Федератсияи Россия себа роҳӣ кардем. боқӣ мондаша ҷамъоварӣ карда ба шаҳрҳои Исфара, Хуҷанд, Душанбе роҳӣ мекунем. мо ҳосили бо арақи ҷабин рӯёндаамро беталаф ғундошта дар таъмини амнияти озуқаварӣ саҳми худро мегузорем. боғпарварон дар парваришу истеҳсоли себ таҷрибаи хуб дошта, иқлими мусоидии минтақа имкон медиҳад ки ҳосили хуб рӯёнида шавад. хушбахтона имсол ҳосили себ хуб аст ва барои ҷамъовариву содироти маҳсулот аз тамоми имкониятҳо истифода бурда мешавад. зеро талабот ба меваҳои шаҳдбори кишвари офтобии мо дар хориҷ хело зиёд аст. алҳол мавсими ғунучини меваи себ ҷараён дошта, боғпарварон ният доранд меваҳои тару тоза ва шаҳдрези ин минтақаи баландкӯҳро пешкаши шаҳрвандони кишварамон ва давлатҳои дуру наздики хориҷа гардонанд. маҳсули дастранҷи деҳқонон, меваҳои шаҳдбори ватан барои таъмини бозори истеъмолӣ ва содирот истифода гардида, даромад аз ҳисоби фурӯши меваҷот барои баланд гардидани сатҳи некӯаҳволӣ мусоидат менамояд. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор.